рӯзи якшанбе дар натиҷаи заминларзаи баробар бо 6.1 дараҷаи рихтер дар шаҳри ғарбии Осакаи Япония ва ё Ҷопон 3 нафар ҳалок шуданд. ба қавли хадамоти наҷот дар ин ҳодиса беш аз 200 нафар захм бардоштаанд. телевизиони NHK иттилоъ медиҳад, ки духтаре зери девори бетонӣ кушта шуд. марде солхӯрда дар зери вайронаҳои манзилаш ёфт шуд. бар илова ҷасади мардеро дар хонааш пайдо карданд. корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори лаҳзаи заминларзаро ҷой доданд. сарвазири Япония Синдзо Абе мегӯяд, вазифаи аввалин дараҷа таъмини амнияти мардум дар манотиқи офатзада аст. ба гуфти мансабдорон, бар асари заминларза таъмини нирӯи барқ барои тахминан 170 000 хонавода қатъ шуд. дар беш аз 100 000 хонавода таъмини гази табиӣ ҳам мутаваққиф гардида, рафтуомади қаторҳои маҳаллии роҳи оҳан манъ шуд. ширкатҳои бузурги саноатӣ назири Panasonic ва Daihatsu истеҳсолотро мутаваққиф карданд. ҳавосанҷҳо мегӯянд, ки рӯзҳои наздик борону сел пешбинӣ шуда, эҳтимоли фаромадани яч ҳам зиёд аст. ба иловаи Осака дар заминларзаи рӯзи 18 июн шаҳрҳои Киото, Нара, Хиго ва Сигаи Япония зиён диданд.